гап дар бораи уҷа мақсад халқ тоҷик намерафту ва ай сари қармуртайда ҳанӯз биромада рафтагиай дар бораи духтаро мақсад духтарои тоҷику модарони тоҷику гап рафтиста буд мақсад ман натунистам мира принимать када так как худамам тоҷикам барои мавра видео кардам. Ассалому алейкум ба ҳама бародаро, ҳама каса созаи хубе, саломатон хуба широинар. Гуфтум дар бораи ҳамин тема камтар суҳбат кунам. Вақти навори ҳамин бачаак ай пикарни биромад, дига ҳамин хулиганои давраи тенҷӣ ҳамаш карочи адресош даки ҷое мо бирем ташкинем у ташкинем. Хай адресоша ёфтан, бурдан и бачара дар лес карочи задан ё масалан дар ягон ҷангале пангале задан, масалан баъзе одамо мегӯян доля бас кардагия. Масалан худтон медонед ки ҳамин дар пикарни кор мекунам ойликиш мумкин ҳамин рӯзи кориш 3-3.5 да шерӯна. Хай бурдан задан туда суда карочи хай бача масалан ошибка кард не ки худмон намедонем аввали ролик то охирча мондаги нест, фақат ҳамин ҷои ҳақорат шо мондагия ки мардум бибина ки и тоҷикора чӣ мегӯянд, не ки аввал шумо намедонед ки и духтар ин касофати паданалат мумкин ҳамин бачара слишком давадид кардагия, масалан ки вай слишком нервишдагия ба ҳамин гап айдаш буровардагия. Шумо бурде ира заде карочи доля басте туда суда ба як гуфте баъди вай баъди шумо задан ба навори духтарак биромад, навори духтар биромад ки у бача гуноҳ надора. Мо ҳама тенҷ кардем, баъди вай шитем чахчах кардем, ҳама сад буд. Ман намедонам барои чӣ вая задан. Анаки шерои нас шумо ашибка калон кардед да ҳамин коро ҳо пеши ҳамин бача шумо мерафте, пеши ҳамин бача мерафте вай дар видео бахшиш мепурсид, не ки шарт набуд вая задан, шарт набуд вая бигири бор кунӣ, масалан бари як ҷода бизанӣ. Шумо ҳақ ҳам надоред, барое ки иҷа мақомота иҷа масалан ҳаста одамо ки ҳамин корро контрол мекунанд. Ауха мега ки номус задиват кардем, туда суда номус задиват кардай, туда суда о номустон задиват мекуна шерои нан. Ман шумо да одам меёвам ки шумо яки номус дошта бошед, номус бидрои бигалайф, бидрои масалан бигалайф пигалайф кунташ ҳам мебинӣ да уҷа, кисташ ҳам мебинӣ. обрӯи тоҷикистон як барбари ҳаваё резондагия. аллоҳ шоҳидае ки ман надорум ҳамин бигалайфа, не ки яду бор ба телефони яду кас ваё дуромадан ман тамошо кардам. Ба номи худо қасам мехӯрам, як шармандагӣ, як касофатӣ дар бораи духтари ёша сатр кардагиянд. бачаҳои ёша бачаҳои масалан мусафедо ҳам даҷ ҷамъ ришошон ин қадар дар берун мебинишонам, меги ягон муллои вазбинанд, не ки паданалато шитя қати кунтеҳо чахчах кардесиян шероина. о шумо ини хеле пуштои ини хеле ханчук сифат мантиқ сифата гирифта рафта бародари худтона назанед. шумо бире мақсад ки бифаҳмонед ҳам бачара шумо фаҳмоде ки қати чахчах карда гуфте ки дар бораи чӣ ай карочи ҳамин тема чӣ буд. ҳам бача хай масалан я бахшиш бурса ки хай бародаро мо ҳам бахшиш кардем, хай дига такрор меша, ҳеҷ гам надора. не ки барам бизанам пуштаи и духтара гирифта бизанам и духтара либохе пушташа биги брат ягон чиз намета, ягон чи фоида наме, ягон фоидат ҳам намереса. барое ки як бор шерои нар як бор фикр куне ки коля таҷик кӣ буд. як раст мезад ба номи худо мани манаш мерид. фаҳмидӣ ҳам коля таҷик ози даги ҷоя бурна маҳкамаш кардан. айрӯи ки айрӯи пуштаи духтара гирифт, пуштаи духтара гирифт вай бачара бурдан карочи ҷангал. мақсад ки бурдан на запахишени человека бурдан карочи маҳкамаш кардан. ин бародаре ки масалан шавармафурӯше ки шумо бурде мақсад ки ҷангалда задеша. шумо ҳама одамое ки бурдагӣ задагӣ шумо метонед ина хеле шумо мард бача бошед лицотона нишон дода метонед ки биге ки ина ма бурдум задам. шумо метонед? наметонед. барое ки и ҳама ҷавобгарӣ дора шероина. ман намедонам ба кадом ақлтон шумо и кора карде, и кор ҷиноятия, и кор беҷавоб намемона. ман ҳамин хулиганои давраи тенҷира бисёр шадидестам. ҳамин куртоя гарения корҷазана мебинӣ дар раҳ ҷанг кардеса туда суда мебинӣ дар парвисеве биромад ай парвисеве душанбе пулис рафт мебинӣ дар пушти решотка ранги бечорака меги ягон сунш битум дар дури решотка фикри ҳамин ялимча орди хонаша кардесай. накуне хеле фикри падару модарто накуне, фикри о будаку чудактон накуне, ай пай зиндагитон шавед. ҳозир неста хеле гап хабаре ки бира як каса доля бандӣ, як каса утарӣ кунӣ. ҳар як хулиганора ай ҳамун мақомоти тоҷикистон ай ҳамин москва гирифта кашида бурдесай. ҳамин омаде сартона хам кунӣ. ман ба худо қасам сартона хам кунӣ, бире як ватанда як ободӣ кунӣ, як чӣ кунӣ. ман мебинам, ман масалан ман вид дорум, ҳаминҷа мегардам, ба худо қасам ман медонам ки агар гражданиам бошӣ, видам дошта любой чӣ бошӣ, мо дар инҷа ҳеҷ каем. як рӯз не як рӯз ҳамамона мегиран роӣ мекунанд.
بریم وطن خمون شیروی نار عبود کنیم میگردیم خودمون دایجا زده و خودمون دایجا پرابلم کده با خدا قسم من توپلیستان در اومدن دیگه جو در اومدن اینه نیدم نه ویدیو شبینی ملیسا گرفتن آدما رو زده سیان اما چه نه قدر نیست شما این یورا باید دیدن ناموس کنیم سرم نخم کنیم کار کنیم بریم عبودی دعوتن کنیم یا کار برو دعوتن کنیم ایجا گشتن خولیگانی کدر دیسکتک رفتن پدنالاتی کدر یگون فایده مونو میبینیم شیروینا الله همه تا نگهبان باشه یگون گپی پس بالان زده باشیم یگون کس اگر سخت رسیده باشه بخشش زیاد خدا نگهبان تو باشه